шабу гузаштара ёд кардам бо хат харида номери тел набор алоқа да барига алоака як панҷотина расчот гирома дестам лой наличка накиштелта бароака ки мурдестам бо ёдаш кам махадо уатема бо амуай имшаб чизе оромо мекунада дасти тай аввол ма диди беимон да ҳамаш гунагори мо ҳарду одаме фармон намиай ты дил надорӣ азоб болой азоб гиря болой гиря қиртақи порашид эхидау кай мия то кашки чашмотар мекуна рӯи варақа биё бету нашид матасим бардоштум байрақа чашмакой сиёта ёдкам рӯзой хишмона ёдкам маззаи лабота ёдкам хандаотам ёдкам овозой ширинта ёдкам навозишота ёдкам оғӯши гартам нагӯ ки дӯстдори ёта ёдкам бадай тирашомастум ранги сиёҳ гирифт дунём кӯчаҳои қирғон тепада кофтукови чашсиёб нуруни чӣ марка мошини хови ко меҳмонхоната имшоб да ихтиёри ком бақадодай таната кира сабук кади имшоб кира қил кади касофат вирус паразит беинсоф балову офат дили ҷигарам рех беимона ки кай миё 118 трек фирик бо темам чашсиё рӯз ба рӯз хирсандим зиёд меша дардом кам меша рӯз ба рӯз дардои дода дадрунум хомӯш меша некети ира бидон рӯзои хишм сар меша аи сипас да сари ту аи да баттар мия оҳ рӯзои аввала чӣ хел рӯзои хуб будан маву ту хирсанд будем ҳама ҳасуд шам мехӯрдан ҳар шаб бател чақшақомон чӣ хел шавои хуб буд баъди бател гап задан ма да фикри ту мешидам будто ҳанзин будем ин хенде ки ҳаша мо ба телефон гап мезадем оста оста ҳама фаҳмид овозаи мардум шидем дар ки ҷое мешиштем ҳама гапи мора мезада байни мо ҷанҷол зашид гуфтум ма ин хел накун гуфти ин хел намеша ай ҳамичен басиш кун ма гуфтум ба сабр бош гӯш накун гапи мардум ту дар гапои ма дам ба дам намегуфти ту гуфти ай хонаму ба нияти хондан омадам ба рӯз меҳрит камши дурӣ хости ай барум чӣ хеле худат хоҳӣ ай ба як ҳафта гузашт гуфтум намехоҳам ҷудоӣ гуфтум ин хелӣ накун дардоти азобу мета ҳар шаб дар фикрат мешам хоб кунем намемонам ма да ту савол додум ту боша намегуфтӣ ма гуфтум ихтиёрат қадди касе мегардӣ баъде рафти ай барам сигарет чашмом аз сирқат маълум кае кайф даштам ту ломкай бебафоида шавом ба мастӣ гузашт лек ту назар накардӣ маҷон ма дар хатар мондум нек ту будӣ бехабар э худоё кай мебарам ай дардои додаш то кая мехоҳӣ сӯзонма ай коро даст бика э худоё кай мебарам ай иқа дардои додаш то кая мехоҳӣ сӯзоним ай коро даст бикаш